بچه‌ها سلام علیکم. ما هممون короче тест драйв спори рафтистем. Инами ҳозир видео мекунам чихе бачаҳо экзамен аз давад мекунам. Тамошо бародари тоҷик 6 този тест драйв меспора. Мебинем ку чанд минута мегзара, якум бор дай, дуюм бор дай, ку чихе мегзара. Нарафт. Бояд ки ам хали рост куни яъни ман инаи ҷамерориша яъни ма ай мекунӣ бо абрат нам чи хеле ки бировардиша ам хе бояд бидрориша инҷа 3 минута бояд бидрори. 3 папитка дорӣ ки пешай кунӣ бо туғурӣ кунӣ бидрориша. ҳозир мебинем ки бародар мегзара. ина инҷа бачаҳои тоҷикан, қирғизан, ҳама гиртека корда омадагиай. байни ҳамин ду конузда бояд бидроӣ. камтарагу сураф ҳозир пешай мекунам бо ақиб меояд. О, омадестай. Дромад. Молодец. Тамом. Сдал. Я бор дига камтар пешрафт бо ақиб омад.